Корвони сеюми мошинҳои пурбор инак дар идомаи амалӣ кардани тадбирҳои беҳдоштӣ, марҳилаи навбатии расонидани кӯмакҳои Пешвои миллат ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияҳои Тоҷикободу Рашт бо масолеҳи сохтмонӣ амалӣ карда мешавад. Вусъати тадбирҳои беҳдоштӣ, бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар минтақаи аз заминларза зарардида идома дошта, дар асоси талабот дастрас кардани маҳсулоти зарурӣ марҳила ба марҳила амалӣ мегардад. Корвони мошинҳои пурбор дар асоси дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Агентии захираҳои моддии давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо маҳсулоти сохтмонии симент, чӯбу тахта ва хишту дигар лавозимоти муҳим омода гардида, дар пайравӣ ба амалҳои хайрхоҳона баҳри беҳдошт сафарбар карда шуд. Ҳамин тариқ, дар ҳамоҳангӣ баҳри рафъи мушкилот ва муҳайёсозии имконоти зарурӣ, ин навбат беш аз 50 нақлиёти гаронвазн аз шаҳри Душанбе ҷониби ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод ҳаракат намуданд. Тақсимот ва дастрас намудани кӯмакҳои Пешвои миллат ба мардуми зарардида сари вақт амалӣ шуда, тибқи талабот ва эҳтиёҷот ҳар хонаводаи зарардида бо маҳсулоти зарурӣ ва ашёи сохтмонӣ таъмин карда мешаванд. Ҳоло баҳри ҳарчи зудтар бартараф намудани паёмадҳои заминларзаи қаблан рух дода, тадбирҳои муассир андешида шуда, мушкилот зина ба зина рафъ хоҳад шуд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар фикри некӯҳолии мардуми кишвар буда, баҳри таъмини шароити арзандаи зисту пешбурди рӯзгор тадбирҳои самарабахшро роҳандозӣ мегардонанд. Расонидани кӯмакҳо ба мардуми аз офати табиӣ зарардида дар меҳвари сиёсати иҷтимоии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, оқибатҳои офати табиӣ дар муҳлатҳои муайян тибқи дастуру ҳидоятҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бартараф мегардад.